бахшида ба иди наврӯз ва бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ноҳияи восе мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол баргузор гардид. ба ин мусобиқа беҳтарин дастаҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ даъват шуданд. мусобиқа дар ҳавои кушод дар ду варзишгоҳ баромонда шуд. дар бозии аввал байни дастаи волейболбозони деҳаи хоҷағалтон ноҳияи восе ва дастаи деҳаи даҳанаи ноҳияи кӯлоб бозии шавқовар гузашта волейболбозони деҳаи даҳана дастболо гардиданд. ҷамоати деҳоти Мирзоалӣ Вайсов деҳаи Заркорон мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол миёни наврасону ҷавонон баргузор гарда истодаст ва мо имрӯз дар чеҳраи тамоми ҷавонони ин деҳа шодиро мебинем, зеро ки имрӯз шодии ин ҷавонон ҳадди канон надорад, зеро имрӯз таваҷҷӯҳи ҷавонон ба варзиш бениҳоят дар сатҳи баланд аст ва ташкил ва баргузор намудани чунин мусобиқаҳо низ баҳри ҷалби ҷавонон ба таъмини тарзи ҳаёти солим ва оммавият гардонидани варзиш дар сатҳи маҳал мебошад. рафти дигари бозӣ бо иштироки дастаҳои волейболбозони ноҳияи панҷ ва дастаи деҳаи мирапоқи ноҳияи кӯлоб бо бартарии меҳмонон анҷом ёфт. ин пеш аз ҳама меҳру муҳаббат нисбат ба варзиш аст. ҷамъ кардани ҷавонон, ҷалб намудани аҳли деҳа, аҳли ҷумҳурӣ ба варзиш. ки варзиш ин қочти сулҳ аст. чунки мо ҷавононро аз тамоми ҷумҳурӣ ҷамъ карда дар ин ҷо ба якдигар шинос мекунем, ба якдигар меҳру муҳаббат пайдо мекунанд, ҷӯрагӣ пайдо мекунанд. ин фақат мақсади асосии мо анами дӯстӣ, солимии ҷомеа аст. дар доираи чорабиниҳои варзишӣ бахшида ба иди наврӯз мусобиқаҳои варзишӣ дар дигар деҳотҳои ноҳия идома доранд.